устоз ҳамин инсоное ки мисол дуздӣ мекунанд ё ки ба зино чӣ мешаванд, чӣ мегӯянд, зино мекунанд мақсад, ҳамё ҷазошонро дар ҳамин дунё мебинад. Оё дар он дунё ба ҷазои дигагӣ ҳамин дунёшон ягон сабабе мешавад ки дохили ҷаннат шаванд? агар дар ин дунё гуноҳҳошон бахшида шавад ба сабаби тавба ё ба сабаби амалҳои солеҳ, албатта гуноҳи кабира, дар масъалаи гуноҳи кабира тавба шарт аст. яъне фақат бо истиғфор пурсидану корҳои хайр кардан ки бахшида намешавад. Илло агар кофир бошаду мусалмон шавад, бале тамоми гуноҳҳош бахшида мешавад тибқи ҳадиси ама алимта анна ал-ислама яҷуббу ма қаблаҳ. агар ту бехабар ҳастӣ ки ислом тамоми гуноҳҳои мутақаддамро маҳв мекунад. агар барои зинош тавба карда бошад ё тибқи қонуни шариат ҷазо дода шавад ва худаш пушаймон бошад, бале дар охират ба ӯ ҷазо дода намешавад дар ин масъала. ба ҳамин гуноҳаш рӯзи қиёмат ҷазо дода намешавад, чунки вай гуноҳ бахшида шуд дар дунё аллакай. бале. Дунё иншоалло ҷазошо намебинад. Не, дуздӣ фарқ мекунад. Дуздӣ масалан агар тибқи қонуни шариат ҷазо дода шавад бахшида мешавад, лекин бо он қонун ба як қонуни дигар дорад. ғайр аз ин ки масалан дасташ бурида мешавад, бо маблаға бармегардонад, маблағи дуздишударо. дар ин ҳолат бахшида мешавад. Фаҳмо. Ҷазакаллоҳу хайран.